салом алейкум ҳамватанони азиз. дарси имрӯзи мо аз фанни биология ин шаклҳои ҳаётии растаниҳо мебошад. мавзӯи имрӯзи мо аз чунин нақшаҳо иборат аст. якум шакли ҳаётии растаниҳо ин дарахт, баъдини шакли ҳаётии растаниҳо ин бутта, баъдини ин шакли ҳаётии растаниҳо ин буттача ва дигар шакли ҳаётии растаниҳо ин нимбутта ва охирон шакли ҳаётии растаниҳо ин гиёҳҳо ё ин ки алафҳо мебошад. аввал шакли ҳаётии растаниҳо ин дарахт. дарахт чист? дарахт як навъи растание мебошад ки тани чӯбшуда дорад ва пояи асосӣ дар он вуҷуд дорад. ба дарахтон дохил мешавад зардолу, шафтолу, себ, сафеддор, хоч, арча ва дигар растаниҳо дохил мешаванд. дар шаклҳои ҳаётии растаниҳо дарахтон нисбати дигар шаклҳои ҳаётии растаниҳо аз ҷиҳати андоза, қад нисбатан калонтар мешаванд. масалан, секвоя ё секвоя ва эвкалиптин ки нормуш барин растаниҳо то 100 метр баланд мешаванд. инчунин дигар растаниҳо вуҷуд доранд ки аз ҷиҳати дарози аз секвоя ва эвкалиптан калонтар мебошанд. ин нахли ротан буда он то 300 метр дароз мешавад. дигар шакли ҳаётии растаниҳо ин бутта мебошад. бутта чист? бутта як навъи растание мебошад ки пояи асосӣ надорад. аз поёнаш якчандто шоха меронад ки тани асосиро дар байни он шохаҳо мушоҳида кардан ё фарқ кардан душвор мебошад. ба буттаҳо дохил мешавад мушоб, норван, марҷонбутта, зух ё ин ки мерикария дохил мегардад. дигар шакли ҳаётии растаниҳо ин буттача мебошад. буттача чист? буттаҳое ки то 1 метр қад мекашанд, чунин гуна буттаҳоро буттача меноманд. дигар шакли ҳаётии растаниҳо ин нимбутта мебошад. нимбутта аз рӯи баъзе аломатҳои худ ба бутта монандӣ дорад. нимбутта як навъи растание мебошад ки тани асосӣ надорад. аз бехаш монанди бутта якчандто шоха меронад ки дар байни он шохаҳо тани асосиро фарқ кардан нисбатан душвор мебошад. инчунин нимбутта қисмати поёнияш бисёрсола, қисмати болояш бошад яксола мешавад. аз рӯи ин аломаташ бутта нимбутта ҳам аз бутта ва ҳам аз дарахт фарқ мекунад. дигар шакли ҳаётии растаниҳо ин гиёҳ ё худ алаф мебошад. одатан бисёри хонандаҳо фикр мекунанд гиёҳ дигар чи, алаф дигар чи. аммо ин нодуруст аст. алаф ё худ гиёҳ ҳар ду якчанд, як навъи растани мебошанд. гиёҳ одатан фикр мекунанд гӯё ки гиёҳҳо хусусияти шифобахшӣ доранд. ин нодуруст аст, барои ин ки шумо метавонед алаф медонед ки гиёҳ ё худ алаф як навъи растане мебошад ки тани сабзи сероб дорад, тани чӯбшуда дар он вуҷуд надорад. нисбат ба дарахт ва буттаи нимбуттаҳо пасттар ҷойгир шуданд. аммо баъзе алафҳои худ гиёҳҳое вуҷуд доранд ки нисбатан баландтар мешаванд. масалан, муз ё ин ки банан то 7 метр баланд мешавад ки дар байни растаниҳои алафӣ нисбатан баландтар мебошад. инчунин бамбук ё ин ки бо ибори дигар онро ҳайзон меноманд то 20 метр баланд мешавад. ин растани инкишофашист ба ин хотир баландтар мешавад. алламишел дар байни растаниҳои алафӣ низ растаниҳое вуҷуд доранд ки аз ҷиҳати андоза аз баъзе растаниҳои дарахтӣ ё ин ки буттагӣ нимбуттагӣ аз ҷиҳати қадкашӣ нисбатан баландтар мешаванд. дарси имрӯзи мо ҳамватанони азиз ба охир расид. аз ҳамаи шумони азиз эҳтиромона хоҳиш мекунам ки ба канали олими ҳайратангез подписатсия кунед, лайк кунед. раҳмат барои дастгирӣ ва ҳурмат.